Салом, бинандагони арҷманд. Имрӯз чоршанбе, 26 июн аст. Барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодиро мебинед, ки бо заҳмати ҳамкорон дар Прага ва Тоҷикистон таҳия шудааст. Ва акнун ба сархати мавзӯъҳои нашри барнома таваҷҷӯҳ кунед. Қурбониҳои садамаи маргбори соли гузашта дар маркази Кӯлоб мегӯянд, ҳанӯз ба манзилҳои нав одат накардаанд. Ҷои ноомӯхта омадем, омӯхта нестем дар ин ҷо. Шояд баъд пасон омӯхта шем дар ин ҷо зиндагӣ кардан ёд. Дар интихоботи рӯзи ҷумъаи 28 июн райдиҳандагони эронӣ яке аз шаш номзадро ба курсии раёсат ҷумҳурии Эрон интихоб хоҳанд кард. Ва президенти Қирғизистон аз мардумаш маъзарат хост. Ба ҷиянаш домодшаванда савори чархболи Вазорати ҳолатҳои фавқулода пешниҳоди издивоҷ кардааст. Дар Тоҷикистон бо як сафари ошноӣ раҳбари Созмони амнияту ҳамкорӣ дар Аврупо Ян Борг қарор дорад. Вебсайти президент навишт, Эмомалӣ Раҳмон ва Борг дар бораи мушкилоти амниятӣ, мисли мубориза бо ҷиноятҳои киберӣ ва пешгирӣ аз сӯистифодаи интернет барои ташвиқи ифротгароӣ ва зӯроварӣ андешаронӣ намуданд. Ҷузъиёт дода намешавад. Вале ин сафар дар ҳолест, ки равобити Тоҷикистон бо Созмони амнияту ҳамкорӣ баъди соли 2016, замони пуштибонии ин созмон аз ҳузури мухолифони тоҷик дар конфронси ҳуқуқи башари Полша, тағйироти ҷиддӣ дид. Ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкоронам Иршод Сулаймонӣ ва Барод Юсуфӣ. Тоҷикистон бо Созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо ба тавофуқ расиданд, ки ҳамкориҳоро дар бахши амниятӣ ва мубориза бо терроризм тақвият медиҳанд. Имрӯз дар мулоқоти Эмомалӣ Раҳмон, раис ҷумҳури Тоҷикистон, бо роҳбари даврии ин созмон Ян Борг, вазири хориҷии Малта, ба ҳалли мушкилоти амниятӣ, мубориза бо ҷиноятҳои киберӣ ва пешгирӣ аз сӯистифодаи интернет ба мақсади таблиғу ташвиқи тундгароӣ ва ифротгароӣ таъкид шудааст. Масъалаҳои дигаре, ки дар ин робита вуҷуд доранд, аз ҷумла масъалаи тақвияти марзҳо ва сарҳадот ва дигар масъалаҳои муҳимро мо баррасӣ кардем ва ҳамчунин дар оянда мехоҳем бар рӯи онҳо кор кунем. Коршиносон мегӯянд, ин мавзӯъ барои Тоҷикистон дар вақтҳои охир хеле муҳим шудааст. Пеш аз ҳама, агар аз як ҷониб воқеан ҳам худи масъала вобастагӣ мегирад ба ин ки хуб, ҳамин намуди, масалан, ҷиноятҳо воқеан ҳам афзудааст, аз ҷониби дигар масъаларо бояд аз он ҷиҳат ҳам баррасӣ намуд, ки дар тамоми дунё медонанд, ки худи ҳамин минтақа, минтақаи Осиёи Миёна, ба як авҷи муборизаҳои геополитикӣ қарор гирифтааст, ки дар заминаи онҳо метавонанд, масалан, кишварҳои гуногун бо ҳилаҳову найрангҳои гуногун, бо роҳҳои гуногун, бо василаҳои гуногун ин ё он кишварро, масалан, ҳадаф қарор бидиҳанд ва бо ҳадафҳои мушаххас аз шаҳрвандони кишвар истифода кунанд. Ян Борг пас аз мулоқот бо раис ҷумҳури Тоҷикистон ҳамчунин бо вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин дидор дошт. Дар ин мулоқот низ масоили ҳамкории созмон бо Тоҷикистон дар бахшҳои мухталиф баррасӣ шуд. Сафари раиси Созмони амнияти ҳамкории Аврупо ба Тоҷикистон дар шароити иттифоқ меуфтад, ки бархи таҳлилгарон фаъолияти солҳои ахири ин ниҳодро дар Тоҷикистон ва равобити Тоҷикистон бо ин созмонро чандон муассир намедонанд. Бештар ба мавзӯи амнияту сарҳаду ҳарбӣ ва гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир мутаваҷҷеҳ мешавад, ки ин низ хуб аст аз як тараф, вале аз ҷониби дигар зарурати кафолати амни, кафолати фаъолияти ҳизбҳо ва баробарии онҳо, инчунин интихоботҳои одилонаи мутобиқ ба меъёрҳои муқаррарнамудаи Созмони амнияту ҳамкории Аврупо ва новобаста аз ақидаю эътиқод дастрасӣ ба мансабҳои давлатӣ, баробарии фаъолияти фазои иттилоотӣ ва рисолатҳои назоратии ҷомеаи шаҳрвандӣ камтар шудааст. Созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо дар замони ҷанги шаҳрвандӣ ва давраи пасонизоӣ дар Тоҷикистон фаъолияти густардаӣ дошт. Равобити Тоҷикистон бо ин созмон соли 2016 дар пайи раҳ ёфтани мухолифини сиёсии ҳукумати Тоҷикистон ба нишасти созмон дар Варшава ба сардӣ гароид. Қаҳри мақомот он замон Аз он буд, ки ба шахсоне ба гуфтаи онҳо таҳти ҷустуҷӯ ва муттаҳам ба терроризм ва ифротгароӣ минбар доданд. Дар пайи ин мақоми намояндагии Созмони Амният ва Ҳамкории Аврупо ба дафтари барномаҳои он дар Душанбе поён оварда шуд. Баёнияҳои Созмони Амният ва Ҳамкории Аврупо барои ҳифзи озодии баён ва матбуот низ аз тарафи Душанбе хуш пазируфта намешаванд. Оилаҳои қурбониҳои фоҷиаи соли гузашта дар Кӯлоб рӯзи ваҳдати миллиро дар хонаҳои нав ҷашн мегиранд. Мақомот барои онҳо ба ҷои хонаҳои дар садама нобудшудаашон сарпаноҳи нав бунёд карданд, вале сокиноне ки азизонашонро аз даст додаанд, мегӯянд захмҳои фоҷиаи 6 август ҳанӯз ҳам тоза аст. Ҳамкорам Маҳмудҷон Раҳматзода бо онҳо ҳамсӯҳбат шуд. Дар ин 4 хонаи қатор оилаи Ёровҳо зиндагӣ мекунад. Хонаводае ки як соли пеш дар тасодуфи маргбори Кӯлоб 4 нафарро аз даст дод ва манзилаш барбод рафт. Ҳукумат барои ин оила хона сохт. Аввали имсол сарвазири Тоҷикистон Қоҳир Расулзода калиди хонаҳои навбунёдро ба ин оилаҳо дод. Ҳая вақте ки ҳамин ҳодиса рух дод, аз ҳукумати шаҳр, аз президенти худамон ташаккур, миннатдорӣ баён мекунем, ки ба мо ҳам хеле хона кардан доданд. Хонаҳои нав 100 метр аз маҳалли садама дуртаранд. Аммо Ҷумъахон Ёров то ҳол ба ин хонаҳо одат накардааст. Ӯ рӯзашро бештар дар пеши хонаи аз садама тахрибшуда сипарӣ мекунад. Инҷо ба ёди ҳамсару 2 фарзандаш ашк мерезад. Ба гуфтаи Ҷумъахон, фаромӯш кардани хонаи пешин ва ҳамсару фарзандон бисёр мушкил аст. Чӣ хеле ки дар хонаи худ зиндагӣ мекардӣ, ҷои ноомӯхта омадем, омӯхта нестем дар ин ҷо. Шояд баъд пасон омӯхта шем дар ин ҷо зиндагӣ кардан. Ё ҷое ки таваллуд шида, ба воя расида, фаромӯш ҳеҷ гоҳ намешавад. Ин воқеае ки шид, ҳеҷ гоҳ ёди мо намеравад. Ҳарчанд Ҷумъахон мегӯяд, ки онҳо ин ҳодисаро фаромӯш накардаанд, вале мақомот онҳоро аллакай фаромӯш кардааст. Дар ин 6 моҳ баъди супурдани хонаҳо касе боре дари онҳоро накуфтааст. Он вақт мақомот тасмим гирифтанд, ки ба хонаводаҳои қурбониҳое ки аз ин садама зарар дида буданд, хонаҳои нав бунёд кунанд. 6 моҳи пеш ин хонаҳоро мақомот ба соҳибонашон супурданд. Аммо ин хонаводаҳо мегӯянд, ки аллакай аз байн 6 моҳ гузашту соҳиби хона шуданд, онҳоро ба гӯшаи фаромӯшӣ бурдаанд. Дар тасодуфи 6 августи соли 2023 беш аз 20 нафар куштаву маҷрӯҳ шуданд. Мақомот гуфтанд, тормози мошини боркаш аз кор монда, дулан бо суръат мошинҳои самти муқобилро пахш ва 2 хонаро тахриб кард. Ин хона дар паҳлӯи шоҳроҳ қарор дошта ва дар он бародарон Ёровҳо зиндагӣ мекарданд. Он рӯз аз хонаводаи Ёровҳо 4 нафар ба ҳалокат расид. Бахше аз хонаҳоро ҳукумат ва қисми дигарро соҳибкорону мардум сохтанд. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб. Рӯзи ҷумъа райдиҳандагони эронӣ яке аз 6 номзади курсии раёсат ҷумҳурии ин кишварро ба мақоми президенти Эрон интихоб хоҳанд кард. Мақомоти Ҷумҳурии Исломӣ талош доранд, ки шумори ҳарчи бештари райдиҳандагонро ба овоздиҳӣ ташвиқ намоянд. Дар интихоботи соли 2021 президентӣ каме бештар аз 48% райдиҳандагон овоз дода буданд. Ҳамкорам Шаҳлои Гулхоҷа мегӯяд, дар мубоҳисаҳои мустақими номзадҳо ва вохӯрӣ бо райдиҳандагон мавзӯи асосии суҳбатҳо таҳрими байналмилалии Эрон, рукуди иқтисодӣ ва душвориҳои рӯзафзуни мардумии кишвар матраҳ шудааст. Рӯзи ҷумъаи 28 июн дар интихоботи президенти Эрон 6 номзад сабқат хоҳанд кард. Шӯрои нигаҳбони Эрон, ки интихобот ва қонунгузориро назорат мекунад, баъд аз марги Иброҳим Раисӣ, раиси ҷумҳури Эрон, дар пайи суқути чархбол дар моҳи майи имсол, аз миёни даҳҳо довталаб фақат 6 номзадро барои ширкат дар интихобот тасдиқ кард. Телевизиони давлатӣ мегӯяд, дар ин рӯйхат Муҳаммад Боқир Қолибоф, раиси тундрави парлумон ва фармондеҳи собиқи Сипоҳи Посдорони Инқилоби Исломӣ, Саид Ҷалилӣ, муҳофизакор, ки собиқ музокиракунандаи ҳастаӣ буд ва 4 сол дафтари раҳбари олӣ Оятулло Алӣ Хоманаиро идора мекард, Ва Алиризо Зоконӣ, шаҳрдори муҳофизакори Теҳрон, қарор доранд. Дар миёни номзадҳо Масъуд Пизишкиён, вакили ислоҳотхоҳ, Мустафо Пурмуҳаммадӣ, як сиёсатмадор ва собиқ вазири умури дохилӣ, ва Амирҳусейн Ғозизода Ҳошимӣ, сиёсатмадори муҳофизакор низ ҳастанд. Дар баҳси рӯзи душанбе тамаркуз ба коҳиши иқтисоди Эрон буд ва номзадҳо дар заминаи таҳримҳои Ғарб ва таваррум дидгоҳҳои худро барои рушд баён карданд. Интихоботи зудрас дар Эрон бояд рӯзи 28 июн баргузор шавад. Ҳоло салоҳиятҳои раёсати ҷумҳуриро дар Эрон Муҳаммад Мухбир, муовини Иброҳим Раисӣ, бар дӯш дорад. Президенти Қирғизистон баъди як моҷарое бо иштироки ҷиянаш аз мардуми ин кишвар узрхоҳӣ кард. Ин ҳодиса баъди он рӯй дод, ки домодшаванда савори чархболи идораи ҳолатҳои фавқулода дар як муҳити кӯҳии бошукӯҳ ба Лаззат Нурхоҷаева, ҷияни Содир Ҷабборов, пешниҳоди тӯй кардааст. Нашри навор аз ин маросим дар шабакаҳо аз назари ҳарфу харҷи зиёд сарфу харҷи зиёд интиқоди бисёре ба бор овард. Ин бори аввал нест, ки номи Нурхоҷаева ҷанҷолбарангез мешавад. Дар гузашта шеваи баргузории рӯзи таваллуд ва қонуншиканиҳои ӯ ҳангоми ҳаракат дар роҳ мавриди баҳс буд. Шодмони Ятим мавзӯъро идома медиҳад. Дар Қирғизистон атрофи хешовандони президент моҷарои нав сар зад. Ин дафъа ҷияни Содир Ҷабборов, Лаззат Нурхоҷаева, собиқ зебосанами Қирғизистон, маросими пешниҳоди издивоҷашро бо шукӯҳ таҷлил кард. Ошиқон ба болои кӯҳ бо чархбол омаданд ва дар он ҷо барояшон оташбозӣ ташкил карда шуд. Лаҳзаҳо аз ин маросимро худи Нурхоҷаева дар саҳифаи Инстаграмаш нашр кард. Дар он дида мешавад, ки чӣ гуна чархболи ҳомили ҷияни раиси ҷумҳур ва домодшаванда дар майдони махсуси омода ва ороишёфта фуруд меояд. Ин ҷуфтро аллакай наворбардорон бо дастгоҳҳо ва дронҳо интизор буданд. Дар пасманзари ғуруби офтоб домодшаванда ба арӯс пешниҳоди издивоҷ мекунад ва баъди ин дар ҳаво оташбозиҳои рангоранг мунаввар мешаванд. Як гулдасти бузурги садбарг низ дар шабакаҳои иҷтимоӣ мавриди баҳс қарор гирифт. Рӯзи дуюм аст, ки корбарон талош доранд ҳисоб кунанд, хешованди нави раиси ҷумҳури Қирғизистон барои ин гулдаста чӣ қадар пул сарф кардааст. Аммо аз ин бештар таваҷҷӯҳи қирғизистониҳоро истифода шудани чархболи Кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар ин маросим ҷалб намуд. Президенти Қирғизистон ба ин баҳсҳо вокуниш карда, барои наздиконаш узр хост ва таъкид намуд, ки чархболро расман ҳар шаҳрванди Қирғизистон ба иҷора гирифта метавонад. Наздикони раҳбари кишвар бояд барои дигарон намуна бошанд. Ман пайваста такрор мекунам, ки ба исрофкории нодаркор хотима додан лозим аст. Домоди оянда мебоист, ки дар ин бора андеша ва ташаббуси мазкурро дастгирӣ мекард. Ӯ бояд фикр мекард, то ин ки худаш зери маломат намеуфтод ва президентро ҳам зери чунин зарба намегузошт. Ба андешаи ман, вай ин корро аз рӯи ҷавониаш кардааст. Онҳо ҳамдигарро дӯст медоранд. Барои ҳамин агар хостгорӣ хоксорона мешуд ҳам, арӯсшаванда пешниҳодашро рад намекард. Дар миёни наздикони Содир Ҷабборов Лаззат Нурхоҷаева чеҳраест, ки номаш пайваста дар расонаҳо бозтоб меёбад. Ӯ пас аз 2,5 моҳи ба қудрат расидани амакаш дар ин кишвар барандаи озмуни зебоии зебосанами Қирғизистон 2020 шуд ва шӯҳрати густурда пайдо намуд. 2 соли пеш бренди либоси тарроҳии худро эҷод кард. Эътилофи зидди шиканҷа гуфт, соли 2023 ба унвони ин созмони ҷамъиятӣ аз Тоҷикистон 16 шикоят, аз ҷумла 5 шикоят аз занон ва 2 шикоят аз ноболиғон дастрас шудааст. Соли гузашта, ба навиштаи эътилоф, 5 афсари сохторҳои ҳифзи қонун дар Тоҷикистон аз рӯи моддаи шиканҷа ба муҳлатҳои тӯлонӣ ба зиндон андохта шуданд. Тафсилоти ин хабарро метавонед аз вебсайти Радиои Озодӣ пайдо кунед. 15 дақиқаи барои барнома ҷудо шуда ба итмом мерасад. Сипос, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед, вале хабару видеоҳои бештарро метавонед дар вебсайти мо ozodi.org дастрас кунед. Инчунин дар ҳамин канали Озодӣ видео, саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку, Инстаграм, Тикток ва Телеграм хабару гузоришҳои зиёде қобили дастрас аст. Худо нигаҳбони шумо.